ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Дӯстони азиз, ин аввора ма ба хоҳиши як зан, як модари тоҷики худмон кардистам. Вақтҳои охир дар ҳамин тагои навораи ма чанд маротиба ҳамин зан доим менависонда ки хоҳарҷон илтимос, номри телефонша мегуфт ки илтимос ҳамин номри телефони мада занг бизан, илтимос занг бизан гуфтам, хеле илтимос мекардад. Ай сабабе ки мада иҷозат нест мисол одамои ношиноса занг бизанам, ман хоҳиши модарра наметонистам иҷро карда. Вақте ки дафъаи охирон таги наворам дар боам хеле илтимос кард ки хоҳарҷон, ман як маслиҳати модарона дорам, ман бисёр мушкилӣ дорам, ба ёрдами шумо эҳтиёҷ дорам гуфтак. Ман дигар гуфти гапҳо ҳамаи монеҳоро яктарафа кардам, ҳамаи заптиҳоро яктарафа кардам, хестам ай модар занг задам. Дар ҳақиқатан ҳам модар мушкилии бисёр ҳам калон доштай. Модар ахча вазъи саломатиш на он қадар хубай. Ба синни соли ба як ҷо расидагиш, мисол модар синни солаш мисол ҷавон нестай. Нигоҳ накарда модар дар Подмосковье, дар як шаҳри ҳами Россия зиндагӣ мекунад, кор мекунад дар хонаи кадом армянои домработницай, сиделкай. Ба ивази кораш як музди ночизаш метан. Бо ҳамин музди ночизани модар Тоҷикистон равон мекунад ба наздикоша, барои оне ки мушкили ҳама дар калони модар дар ие ки дар Тоҷикистон як набирача дора, набирачаи навзод дора, Наврӯзҷон 2 моҳай, 3 моҳак ҳамон қадарай. Наврӯзҷон ай рӯзи аввале ки ба дунё меояд, рӯзи дуюмаш да бигем уже хеле проблема пайдо мекунад, шикамчаш варам мекунад, дашти калонша қати пешоваш кардан наметонад. Врачо дарав гирифта ҷарроҳиш мекунанд, клизма намекунанд, ягон кор намекунанд, дарав мегиранд мебаранд шикамчаша, ами тарафи росташ кӯдака рӯдачаша мебароранд. Кӯдак ози ами бигем чихел маъюб шидагиай, ҳамаи ами пешобша ва дашти калонша чирезаму чӣ мекунад, як халтача кашола хел бари хеле шикамаш қатӣ мекунад ҳамаша. Кӯдака бисёр ҳам азоб додан, видео ма дароӣ кардан, расмоша роӣ кардан. Ма дидам мисол кӯдака бисёр ҳам вазминай нигоҳ кардан, ба хелом ки ютуб ҳам иҷозат наметаҳад хеле видеора монданда, лекин ман ба ҳар ҳол мемонам як хел видеои камтар сӯзтарша мемонам ки шумо бибинед, гуфти гапҳо убедитса кунед. Барои ҳамин модар бисёр ҳам ба ёрии мову шумо эҳтиёҷ дорад. Барои ҳамин халтача харидан як рӯза 50 та намедонам иваз мекунанд, пул бисёр мерава гуфтак. Барои мазои қимат мехаранд, вақте ки ҷарроҳӣ мекунанд, якум бор ҷарроҳиш зардоб мегирад, бисёр ҳам кӯдака азоб метан. Дӯстони азиз, ҳозир бо кӯдака бояд ки ҷарроҳии дуюмша бигзаронанд, ба наздикии ҷарроҳии дуюмаш мешавад. Барои ҳамин иёда камтар маблағ даркорай. Ҳамин модар гуфт ки 8-10 ҳазор сомон даркорай. Агар мисол мо одамои хайрхоҳ, одамои савобҷӯ, мо бовар дорем ки мо да бисёранд, мо агар ами бисёни ами 50 рубли ёки 100 рублини агар равон кунем, мисол карташда бигзаронем, ами як маблағ уже ҷамъ мешавад. Ай мо ҳичи намеравад, лекин як ҳаёта мо гуфти гапҳо чӣ мекунем, наҷот метем. Як кӯдакаке ки нав ба ҳаёт омадагӣ, нав ҳаёта сар кардагӣ, оли чӣ дидагӣ неста, мо амра метонем ки қати шумо наҷот битем, метонем ки ба по бихезонем, як оилара мо хел ай проблема мо ай мушкилӣ раҳо кунем. Дӯстони азиз, одама чанд қами зур меояд ки мепарса. Мисол ман барои худам, барои як наздикои худам парсида наметонам. Чанд қамо модара зуруш омадагия ки ами парсидак, ами хел муроҷиат кардак. Барои ҳамин ман боварӣ дорам ки одамои хайрхоҳ, одамои савобҷӯ, одамое ки дасти саховатманд доранд дар байни мо бисёранд, хоҳиши модарра рад намекунанд. Марҳамати на кори савоб кунед. Аллоҳ боқияи шумо розӣ бошад. Ман номрои телефони ами модарра дар болои видео мемонам. Номрои телефон қати карта пайваст кардагиай. Метонем ки бо занг бизанед, агар боварӣ накунед занг бизанед, бо метонем ки ба чашмтон бинед, имо доранд, ватсап доранд, кӯдака боварӣ ҳосил кунед, баъд маблағи ночизи худтона гузаронед. Ина мехоҳад дӯстони азиз, бетараф набошед, илтимос.
вай модар ба мо ягон чӣ намешавад, мо якдигарамонро намешносем, намедонистем. Ва ё ай тарафи хуҷанд дар тоҷикистона, мо ай тарафи кӯлобем. Ма 18 сола буд дар ҳами Россияем, дар Екатеринбургем, ӯ дар Подмоскове, дар куҷое. Мо якдигарамонро намешнохтем. Барои ҳами кораш бисёр ҳам модар аз ӯ омад хоҳиш кардак. Ман натонистам ки бетараф бистам. дӯстони азиз, бетараф набошен. Чунин ки мегӯянд, бани одамӣ аъзои якдигаранд, ки дар офариниш як гавҳаранд. Чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. барои ҳамин дӯстони азиз биёен ҳамакаса ҳамин маблаға кам кам ҷамъ мекунем, 50 сумияй, 100 сумияй хеле мепартоем картадава. ҳамин мушкилии модара мо қатъиш ҳал мекунем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошем. ассалому алайкум хоҳарон, додарони азизам. ман ҳамчун модар аз шумоён хоҳиши модарона мекунам. ҳамин наберачии ман ба камтарака кӯмаки худро расонитон. ман муҳоҷирӣ мефаҳмам. шумоҳоям мисли худам ғариб. илоҳим ҳамотон ба худо қувват диҳад. тезтар пеши падару модар, зану фарзанду кӯдакотон равитон. илтимос мекунам. илтимоси модарона дорам. камтар ҳозир ҳар як соми шумоҳо мова кӯмаки калон мешавад. илтимос. Еще приехали к одной семье. Тут сложная ситуация. Ребеночку сделали операцию. Если кто-то захочет помочь финансово на лечение, я дам адрес, телефон матери. Они живут в Йове. Ассалому алайкум. Шумоҳо нағз ме. Мани якум оператсияш гузашт. Дуюм оператсияш ба камакак маблағ лозим. Камакак ёрдам мекунтомем кӯдакчамбе. Дастам кӯтаги кадост. Дастам намерасад. Мана ҳамин кӯдакча бу дуюм дафъа бу оператсия мешавад. Камакак ёрдамотон лозим ман бе. Кӯмак кунтон. Якумаш када гузаштим оператсияша. Дуюмаш бекун камакак пул лозим. Маблағ дакор. дастам кӯтаги кадост. Манам бемардак. Якта худам. Санитарка. Пулашкам наметонам ёрдам гайкада. Дастам намерасад. Худоё шукр. Камакак ёрдам кунтон ҳамин кӯдакчам нақшда биравад.